ассалому алайкум бинандагони арҷманд. ин барномаи мустақими салом хуҷанд аст. дар тариқи симои азия ин фурсат мегузарем ба бахши мусоҳиба. ҷитаври шумо огаҳ ҳастед, ҳар субҳи рӯзи панҷшанбе мо мусоҳиба дорем бо коршиноси доимии барнома Рустам Раҳматулло, роҳбари маркази рушди инсон само дар вилояти Суғд, соҳибкор, шахси фаъоли ҷамъиятӣ, мушовири молиявӣ. Хуш омадед ба барнома. Саломат бошед. дар ин сардиҳо чӣ гуна таассурот? Бисёр хуб аст. Ман имрӯз бинед ки аллакай барфи бисёр хуше борид истодааст. Аллакай барф борид истодааст. Мо ки дар студия ҳастем, пагаҳои барф набуд. Саломат бошед. имрӯз суҳбат мекунем ба яке аз гуфтан мумкин аст мавзӯъҳое ки бисёр ҳастанд нафарони зиёде ки доири он мехоҳанд маълумот гиранд. Он ҳам бошад қарз. чун имрӯз замони иқтисоди бозоргонӣ албатта шароити мусоид фароҳам овардааст. кори бонкҳо ки метавонанд ба соҳибкорон мизоҷони худ қарзҳо пешниҳод кунанд бо фоизҳои муайян ва онҳо кору фаъолияти худро пеш баранд. вале ҳолати дигари ин масъала мехостем суҳбат кунем. оғозан мегуфтед ки қарз чист ва он чӣ гуна намудҳо дорад? бори дигар ассалому алайкум бинандагони азиз. албатта мавзӯе ки имрӯз мо интихоб кардем, аксарияти мардум ба ин душворӣ доранд, сарукор доранд бо маблағ ва қарзҳо низ сол аз сол изофа шуда истодааст. албатта қарз ду намуд дорад. яке аз намудҳош ин қарзи лозима, яъне умни далги мегӯянд ба забони русӣ. дуюмаш глупи далги, қарзи нолозима. кадом қарзи лозима ё умни далги мегӯянд? он қарзе ки шумо барои рушди соҳибкорӣ мегиред. яъне шумо ягон коргоҳ доред, мехоҳед дида истодед ки дастгоҳи шумо талаботи бозорро таъмин карда натавониста истодааст, ё мехоҳед ки як амбори дигар созед, як гуфтам ки таҷҳизотҳои барои истеҳсолот ки он маблағ мебиёрад мегиред. ин қарзҳои лозима, яъне умни далги, яъне барои рушди соҳибкорӣ он қарзҳо мегиред. ин гуфтам мумкин ки бе ин қарз шумо рушд карда наметавонед, яъне талаботи бозорро қаноат карда наметавонед. ин қарзҳо албатта лозим аст. ва қарзҳои глупи далги мегӯянд, ин қарзҳое ҳаст ки аз он даромад гирифта намешавад. яъне гирифтани мошин, харидани хона ё ба саёҳат гирифтан, барои таъмири хона ё барои тӯйҳои калон гузарондан. чунин қарзҳои нолозима мебошанд. албатта барои чӣ шахсон қарз мегиранд? онҳо пеш аз ҳама барои гирифтани орзуҳои худ, яъне иқтидори худашон, тавоноии худашон, истеъдоди худашон ба ҳамон маблағ кор кардан қонеъ нестанд, лекин мехоҳанд ки тезтар соҳиби мошин шаванд, соҳиби хона шаванд, саёҳат кунанд ва чунин қарзҳоро мегиранд. орзуву ҳавас, орзуи ҳавас, ҳавою ҳавас, яъне бисёр хостан. вақте ки мо чунин қарзҳо рӯбарӯ мешавем, аллакай ба шахс чунин менамояд ки доимо чунин бо қарзҳо сару кор дошта бошад. боз мебинем ки роҳбарони корхона, он нафароне ки имрӯз коргоҳ доранд, камтар корҳо хуб мешад, даромад хуб мешад ва баробари даромад онҳо хароҷотро низ рушд медиҳанд. яъне баробари даромад хароҷот меафзояд. бинед ки даромад доимӣ нест, лекин хароҷот доимӣ шуда мемонад. дуруст. хароҷот доимӣ шуда мемонад. аллакай коргоҳ ё шахс ба хароҷоти калон одат карда мемонад. бе ин хароҷот зиндагӣ карда наметавонистагӣ мешавад. ва ӯ чӣ кор мекунад? ӯ боз фикр мекунад ки баъд аз 2-3 моҳ коро хуб мешаду он қарзе ки гирифтааст мепӯшонад. вақте ки ин ҳолат нашуд, ӯ ба фикри қарзи дигар гирифтан мекунад. яъне боз аз дигар бонк, аз дигар кас мехоҳад ки қарз гирад. вақте ки ӯ қарзҳо бисёр шуд, ӯ шахс ё роҳбари корхона чӣ кор мекунад? ба нокомии худ дигаронро айбдор карда низ мешавад. яъне коргар ё шахс бошад, ҳамсари худ, оилаи худ, ҳамаро айбдор карданӣ мешавад. ва дар охир ӯ мефаҳмад ки ин айби худаш аст, чунки ӯ интихоб кардааст ки қарз гирад. вале корхона аллакай муфлис шудааст.
муфлис шудааст. Вақте ки ӯ мефаҳмад ки ин айби худаш аст, худаш ин қарорро қабул кардааст, ӯ худаш ба ин роҳ рафтааст, аллакай дер мешавад ва ӯ роҳбари корхона ё шахс ба худ аллакай бовариро гум мекунад, яъне нокомиро мебинад. доим дар ҷустуҷӯи маблағ, дар ҷустуҷӯи қарзи нав ва чунин кор дер гуфтам давомнок мешавад. яъне қарзи мақсаднок аст, ғайри мақсад. шумо гуфтед он не ва ман мақсадном ва номақсад, ғайри мақсад. ғайратмақсад. қарзи мақсаднок низ бояд андешамандона ва дар тарозу бошад. Албатта. албатта мо мақсади бо як мақсад мегирем, вале шумо инҷа таъкид доштед ки қарзи мақсаднок танҳо мешавад ба рушди соҳибкорӣ. он чизе ки маблағе ки ба шумо боз маблағ меорад, дар дигар ҳолат қарз гирифтан ғайри мақсаднок ҳисобида мешавад. албатта акун ина бинед ки баъзе нафарҳо барои аз маҷбурӣ мегиранд, яъне қарзҳои хурд мегиранд ки медонанд ки ҳамон қарзро пардохт карда метавонанд, яъне аз имконияти худ, аз тавоноии худ, аз маҳорати худ медонанд ки он кас баъд аз 2 ё 3 ё 6 моҳ пардохт метавонанд. аксари одамо медонанд ки пардохт карда наметавонанд, ба қарз худашонро мезананд. аллакай ба онҳо фикрони қарздорӣ нишаста мондааст. онҳо доим фикр дар бораи қарз мекунанд, фақат доим фикр мекунанд ки аз ки қарзро гирифта ин қарзашонро пӯшонанд. дуруст. инак шумо аллакай намудҳои қарзе гуфтед ва дар кадом ҳолатҳо бояд гирем. пас қарзҳои имрӯз бонкҳои мо қарзҳои иҷтимоӣ мегӯянд барои хариди молу маҳсулоти рӯзгор, таҷҳизоти рӯзгор, барои таҳсил, барои истироҳат, саёҳат. албатта онҳо кори худро пеш мебаранд. албатта. вале мо бояд қарзро мақсаднок бигирем. мақсаднок гирем, дониста гирем. албатта дар инҷо боз ман такрор мекунам ки дониши молиявӣ пеш аз ҳама лозим аст. агар мо дониши молиявӣ надонем, агар ҳамон маблағе ки чанд пуле ки набошад, мо маошамон бошад, даромади аҳли оила бошад, мо аз ҳамон низ пасандоз карданро надонем, мо душвор мешавад пардохт кардани ин қарзҳо. мо дар маркази рушди инсон китобҳои махсус аст ки чӣ гуна аз қарз барояд шахс ва чӣ гуна ба қарз нафарояд. яъне пеш аз он ки мо маблағдор шавем, бояд дар бораи маблағ омӯзем. имрӯз барои чӣ лозим аст ки мо дар бораи маблағ омӯхта бошем? бинед ки имрӯз 8 соат мо маблағ кор мекунем, лекин 24 соат мо сарф мекунем, яъне хароҷот мекунем. имрӯз фарзандҳо калон шуда истоданд, аллакай маблағи бисёртар лозим. имрӯз бинед ки сол аз сол муфлисшавӣ ҳаст, қиматшавӣ ҳаст. ба ин ҳам сабаб мешавад ки мо бояд имрӯз аллакай дониши молиявӣ гирифта бошем. талаботи бозор дигар шудааст, замона дигар шуда истодааст. баъзе нафарон бисёр соҳиби истеъдод ҳастанд, маълумоти олӣ доранд, ҳунар доранд, лекин ба ҳамон орзуҳояшон рафта расида натавониста истоданд. ба ин шахсон ба ман тамоми мардуме ки имрӯз мо мехоҳем ки рушд кунанд, ба орзуҳошон ноил шаванд, пеш аз ҳама лозим аст дониши молиявӣ. албатта ба ин кор маркази рушди инсон само кору фаъолият карда истодааст. китобҳои махсус дорем ки мо имрӯз шаҳрвандони шаҳри хуҷанд, шаҳрвандони вилояти Суғ омада бархӯрдор шуда истоданд. албатта чандин нафар аллакай ҳолати молиявии худро дигар карданд. дар мо як гуфтам ки модели шотомо ҳаст, як намунаи тақсимоти маблағ. вақте ки шахс даромади оилавиш мисол 3000 сомон, 2000 сомон, 5000 сомон, чӣ бояд кард ки тақсимот кард ки шумо ҳам барои оянда маблағ дошта бошед, ҳам барои зиндагӣ дошта бошед ва ҳам барои гардиш кардан маблағ дошта бошед. барои ҳамон мо омода ҳастем ки ҳама вақт шаҳрвандонро қабул карда бошем, маслиҳатҳои молиявӣ дода бошем ва дониши молиявии онҳоро баланд карда бошем. ташаккури зиёд. соҳибкорӣ умуман фаъолияти худро танҳо бо қарз оғоз кардан мумкин аст? вақте ки соҳибкор мехоҳад ки соҳибкорӣ машғул шавад, ӯ бояд пеш аз ҳама аввал имкониятҳои худро бинад. имкониятҳои худ, имкониятҳои падару модар, хешу табор
ва кӯшиш кунад ки бо қарз корро оғоз накунад. барои он ки ҳоло он намедонад ки кораш чӣ гуна ба роҳ мемонда мешавад, оё фоиданок аст ё фоиданок нест. аксари соҳибкорон хатогӣ дар ҳамон аст ки фақат ҷиҳати хубашро мебинанд, яъне натиҷаро мебинанд, лекин дар ҳама кор душворӣ ҳаст, рақобат ҳаст, пастӣ баландӣ ҳаст. доим мо дониста бошем ки агар кор дар ҳолати наз нарафтан мо ҳамин қарзро дода метавонем ё не, ё ба ҳамин чиз мо ҷавоб дода метавонем ё не. вақте ки соҳибкор дониши худро рушд медиҳад, аз болои худ кор мекунад, албатта вай нигоҳаш дигар мешавад. мо имрӯз бисёр соҳибкорон барои маслиҳат ба мо омода истодаанд, маслиҳат пурсида доштанд, дониш гирифта истодаанд. аксари соҳибкорон як муддат корро оғоз мекунанд, донишашон мерасад, баъд аз як дараҷа рушд кардан агар дуюм дараҷава аллакай дониш намерасад ва чунин душворӣ рӯбарӯ мешаванд, азоб мекашанд, то ҳатто бисёр нафар аз ҳисоби надонистан, дониш набудан ба гуногун бемориҳо рӯбарӯ шуда истодаанд. албатта имрӯз мо пеш аз ҳама барои соҳибкорони хурдумиёна таваҷҷӯҳ карда бошем ки онҳоро ба онҳо дониш дода бошем. вақте ки мо як соҳибкорро илм медиҳем, дониш мегирад, ӯ метавонад 10 коргар не 20 коргар бо кор таъмин карда бошад, 20 бошад ё 40 коргарро, яъне бо чандин нафарро бо ҷои корӣ таъмин мешаванд ва ин ҳам бошад барои бюджети давлат, барои ғанигардонии андоз кӯмак мерасонад. мо ҳамин сантҳова кор карда истодем, фаъолият карда истодем, аллакай чандин натиҷаҳо ҳаст. он нафароне ки курсҳои моро гузаштанд, он нафароне ки мехоҳанд соҳибкор шаванд, он нафароне мехоҳанд соҳибкори худро васеъ намоянд. аксар соҳибкорро оғоз кардан коршонро васеъ карда наметавонанд, чӣ гуна васеъ карданро намедонанд, чунки ҳар чизе ки имрӯз рушд намекунад ӯ поён меравад, яъне мемирад. бояд ҳар як кас, ҳар як корхона бояд рушд карда истод бошад. ташаккури зиёд. мушаххасан доир ба намудҳои қарз, ҳолатҳои гирифтан, сабабҳои ба қарз дучор шуданро баррасӣ кардем. анакун масъалаи асосӣ фикр мекунам, қарз гирифтем, қарздор шудем, имконоти пардохт кардан надорем, чӣ гуна аз он раҳоӣ ёбем? раҳоӣ ёфтан як чиз аст. ман чӣ хеле ки қайд кардам дар боло, ҳамин дар як рӯз баъзе нафарҳо дониста надониста камаш 10 соат дар бораи қарз фикр мекунанд. фақат қарз фикр мекунанд ки ман қарзамро фикр накунам, ки фикр мекунанд. бинед ки муворисҷон, таваҷҷӯҳ ба куҷо равона шудааст, дар он ҷо рушд мешавад. яъне таваҷҷӯҳа фақат қарз ба кардан дар кор не, таваҷҷӯҳа барои маблағ кор кардан, барои рушд кардан, диққату таваҷҷӯҳро. пеш аз ҳама хатогии бисёр нафар қарздорон дар ҳамин ки шабу рӯз фақат дар фикри қарз. вақте ки шахс доимо дар бораи беморияш фикр мекунад, беморияш рушд мекунад. вақте ки шахс доимо дар бораи қарз фикр мекунад, қарз рушд мекунад. мо бояд пеш аз ҳама барои он нафароне ки ба қарз фуромданд, таваҷҷӯҳи худро, фикри худро бояд барои пешравӣ, барои маблағ кор кардан, барои пардохт кардан. бо як намуд қарздорҳо ҳастанд ки доимо қарзшон зиёд мешавад, яъне қарзи вақте ки ба дасташон маблағ мебиёяд, то ҳатто қарзшонро пардохт намекунанд, ба кори худ сарф мекунанд. ҳамин вақте ки шахс қарздор мешавад, ӯ ба худ қарор қабул карданаш дар кор ки ман ҳатман ҳамин маблағро меспарам. вақте ки мо ҳамин қарорро қабул мекунем, маблағ ҳам пайдо мешавад. бисёр қарздориҳо чӣ кор мекунанд? телефони он нафаре ки қарз додааст намебардоранд, мегурезанд. чӣ мекунанд? он нафаре ки қарз додааст имрӯз барои онҳо одами ганда мешавад. вақте ки қарз додааст буд одами нағз буд, вақте ки талаб мекунад аллакай одами ганда мешавад. ба чанд нафар он нафарони қарздор ҳастанд, ба маслиҳатҳо мебиёянд ба мо. ман гуфтам ки маслиҳат медиҳем ки худатон ба ҳамон нафароне ки аз ки қарз гирифтед занг занед, равед, суҳбат кунед ки ман ҳамин ҳолатда фаромада мондам, ҳамин ҳолат шудамон, аз ҳисоби нодонистанам, ман зинда саломат ҳастам, ман ҳатман меспурам. вақте ки ҳамин суханро мегӯед, ҳама қарздор ин чизро мефаҳмад. имрӯз мефаҳмад.
фақат гурехтан лозим не, телефонро бардоштан лозим аст, то ҳатто худатон рафта бо ҳамун шахсҳо суҳбат кардан. дар ҳамин китобе ки дар инҷо китоб ҳаст, далги таъюд наглазад, устод Давлатов зиёда аз қариб 2 миллион доллар қарзашон пайдо шудагӣ. ин ҳам бошад аз ҳисобе ки як нафар аз Амрико омда дар Қазоқистон маблағи одамонро гирифта фиреб кардагӣ, фақат ин кас маблағи он нафарро супурдагӣ. дар ҳамин ҷо гуфта шудааст ки чӣ бояд кард ки мо аз қарз бароем. таҷрибаи хуб дар ин китоб нависта шудааст. метавон он нафароне ки қарз бошад, аз қарз баромадан мехоҳанд, аз ин китоб бархӯрдор бошанд ва он нафароне ки мехоҳанд ба қарз нафароянд, ҳатман низ бояд хонанд ин китобро. саломат бошед. имрӯз хеле мушкилӣ зиёд аст. дирӯз низ дар шабакаи саҳифаи фейсбук як нафаре навишта буд ки ҷураҳо огаҳ шавед, мана ин шахс аз мо 3 ҷураҳо ба маблағи 11 000 доллар пул ситонидааст, ба хотири он ки дар тирезаҳои пластикӣ мебиёрад, вале на телефон мегирад, рақамҳош хомӯш аст. хеле проблема ҳаст имрӯз. дуруст, ин маъмо бисёр дар ҷамъият. пас қарзро танҳо бо меҳнат метавонем бартараф кунем. шумо савол додед ки барои кушодани кор бо чӣ корҳо кардан накор. пеш агар вақте ки дар одам фикр асту кори хубро фикр дораду маблағ надорад, ӯ метавонад ягон касро, он нафаре ки маблағ дорад, ба ҳамкорӣ даъват намояд. шарикӣ. ба мардуми мо ҳамин чиз рушд накардааст. имрӯз бинед ки дар давлатҳои Аврупо, дар Амрико бисёр ширкатҳои калон аксариятшон шарикӣ ҳастанд. лекин ҳамон шарик лозим аст ки якдигарро фаҳмида тавонанд. яъне дар як волна, дар як сатҳ бояд бошанд ки якдигарро фаҳмида бо якдигар ҳамроҳ кор карданро. ина бинед ки як ҳамин арғамчин мисол 100 килоро бадорад, ду арғамчин аллакай 30 килоро мебадорад, яъне 300 килоро. вақте ки ду кас як корро оғоз мекунанд, вай бо руштар мешад. мо ҳамин маданиятро низ ба шогирдони худ омӯзонида истодем ки то ҳатто имрӯз маблағ набояд монеа шавад барои кор кардан, яъне оғоз кардани кори шумо. пеш аз ҳама имрӯз фикри хуб, идеяи нағз имрӯз маблағ мерасад. фақат ҳамун чизро нағз бояд мо пешниҳод карда тавонем, нағз фаҳмонда тавонем. имрӯз бисёр нафарон ҳастанд ки маблағ доранд, чӣ кор карданашонро намедонанд. ҳамин хел шахсонро бояд ёбем. вақте ки шумо мехоҳед бо истеҳсоли об мисол оғоз кунед, шумо агар ҳамун самт ва фикри хубатон бошад, шумо яъне ба ҳамун нафар муроҷиат кунед ки ҳамун истеҳсолотро медонанд. яъне дар ҳамун самт кор карда истодан, фаъолият карда истодан. агар шумо ин чизро ба дигар кас пешниҳод кунед, вай кас дар ин соҳа нестанд ва маблағгузорӣ карда наметавонанд, яъне метарсанд. бояд ин чиз, ҳама чизе ки мо гуфта истодем, мо дар ин ҷо мушаххас гуфта истодем. мехоҳам ки чунин нафарро бошанд, метавонанд биёянд ба маркази рушди инсонсамо, дар тренингҳои мо иштирок кунанд. мо дар он ҷо бештар маълумот метиҳем, васеътар маълумот метиҳем. ташаккури зиёд. бинандагони арҷманд, ёдовар мешавем, суҳбат дорем бо коршиноси доимии барнома Рустам Раҳматулло, роҳбари маркази рушди инсон само дар вилояти Суғд, соҳибкор, мушовири молиявӣ, шахси фаъоли ҷамъиятӣ. суҳбатро идома медиҳем дар шакли дигар, чун ҳамеша пас аз бахши тиҷоратии реклама бахши робита оғоз мегардад. боварӣ дорам ки тамошобинон саволи зиёд доранд доир ба қарз. дуруст. марҳамат, пас аз реклама моро тамошо кунед.